дар ноҳияи синои пойтахт моҳи қабл як нафар зани рӯзгордида ноболиғи ҳафтсоларо бо як бераҳмӣ махсус ба қатл расонида фирор намуда буд ҳолати мазкур сокинони шаҳри душанбе ва шаҳру ноҳияҳои атрофи пойтахтро нигарон кард бо доир намудани коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ нафари дар кофтуковбуда аз ҷониби кормандони милисия дастгир карда шуд ҷинояти мазкур дар заминаи хусумату бадбинии байни ду оила ки муносибати хешутаборӣ доранд содир гардидааст ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорамон сироҷиддин шакурӣ ҷинояти куштори кӯдаки ҳафтсола ки дар ҷомеа ҳаргуна ҳадсу гумонҳоро ба миён овард маҳз аз ҷониби як нафар зан дар натиҷаи хусумати деринаи хешовандӣ сар задааст маврид ба зикр аст и санаи п марти соли ҷорӣ дар дохили манзили истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи кашевои ноҳияи сино ҷисми беҷон оғушта дар хуни ноболиғи ҳафтсола бо аломатҳои марги маҷбурӣ ёфта шуд ки аз содир гардидани ҷинояти махсусан вазнини одамкушӣ дарак медод баҳри пурра муайян намудани ҳолати мазкур ва дастгир намудани нафари гумонбар аз ҳисоби кормандони милитсияи шаҳри душанбе ва прокуратураи ноҳияи сино гурӯҳи оперативи тафсишётии созмон дода шуда як қатор чорабинои оперативи ҷустуҷӯӣ роҳандозӣ карда шуд зимни санҷиш муайян гардид ки дар содир намудани ҷинояти мазкур шаҳрванд абдураҳмонова муборак азимҷоновна соли таварда 196 истиқоматкунандаи ноҳия сино кӯчаи кашевой гумонбар дониста мешавад номурда баъд аз содир намудани ин ҷинояти махсусан вазнин ба хотири аз ҷавобгарии ҷиноятии пинҳон шудан аз ҷои ҳодиса фирор намудааст вале панҷаи тавонои қонун дар як муддати кӯтоҳ гумонбаршавандаро таслими худ намуда ба ҳар гуна хабару овозаҳо нуқта гузошт дастгиршуда абдураҳмонова муборак зимни пурсиш ва пешбурди корҳои тафсишотӣ пура ба ҷинояти содир намудаи худ иқрор гардида иброз дошт ки маҳз ба хотири хусумату бадбинӣ ва нофаҳмиҳои оилавӣ ки миёни ӯ ва ҳамсари бародари шавҳараш солҳои тӯлонист вуҷуд дошт даст ба ин кирдорӣ ваҳшиёна задааст номбурда санаи 5 марти соли ҷорӣ бо рӯҳи фиреб марҳумро ба манзили истиқоматияш даъват намуда бо рӯҳи буғӣ ва сипас латукуб бо як бераҳмӣ махсус ӯро ба ҳалокат расонидааст камкам хун омадастаба хуна дидан қапсида ларзида тарсида паспорта гирифт гирифтамуккуртама гирифтам уне воқеан ин амали басонандгину ваҳшиёнаи гумбаршаванда ҳар яки моро водор месозад то дар ҳама ҳолат мушкилоту нофаҳмиҳои рӯзгорро танҳо бо роҳи якдигарфаҳмӣ ҳал намоем натиҷаи хусумату бадбинии оилавӣ боиси аз ҳаёт маҳрум гаштани кӯдаки хурдсолу бегуноҳ гардида як оилаеро ғамзада ва нафари дигареро ки худ бевосита модар ва тарбиятгари фарзандон аст бо содир намудани ин ҷиноят пушти панҷараи маҳбас бурд вобаста ба ин нисбати гумонбаршаванда абдураҳмонова муборак аз ҷониби прокуратураи ноҳияи синои шаҳри душанбе тибқи талаботи модда 4 қисми дуи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад